паплинои фасони дубайст ки нигоҳ кунед чихе паплинакои хушрӯ гулои навинка ба сангчоша бинед чихе бисёр сангзадагай сер сангак акция рафтаистай ду либосаш 160 сомон яъне ки як либос 80 сомон меафта бо касоне ки обтовӣ мегиранд ягонсум арзон мешава. Марама дӯстони азиз нигоҳ кунед чихе гулакои фасон гулакои хушрӯш омадагай хостум якта ба якта шумода нишонтим. И акция то 1 феврала давом мекунад. Барои ҳавай занҳои азиз барои хитон барои кирта гирифтаниян ё ки тӯй дорен марҳамат ҳатман дархост кунед ё ки барои савдо гирифтаниян муроҷиат кунед бо нархи оптумам дора и беҳад паплинакои хушрӯ паплинакои фасонан ина дер накунед то 1 феврала и акция давом дора. баъд аз 1 феврал бо ино ягон сум қимат мешава. хулас нигоҳ кунед ҳамаи ҳами гулора барои шумо ма якта ба якта нишон додаистам. интихоб кунед рақамашон ҳаст дар рӯи экран равон кунед дарава как доставкатон мекунанд ва иша бинед қа гули хушрӯ ира бинед гулчаи фасон новинка сангдор бисёр сангдор мепирсанд ина марҳамат беҳад хушрӯай сангошам намихе чӣ мегӯянд наздик задагай қолабуш фасонай хулас мана бинен аз анавай чанд рангай аз ана мигулам чанд рангай чӣ хеле аҳамият додаистен аз ҳар як гул чанд рангиш омадагиай бадани гули сафедакам бисёр мехариданд ина марҳамат бо омадай каседа дар корай ина метавонед интихоб кунед ки дарава как шумода бурда доставка кунанд. инаи гулоям хушрӯанд диден мана анами рангорам бисёр мегиранд. марҳамат ҳастай в наличии интихоб кунед. агар ки духтаро касе ки мисол як либос гирифтания як либосаш 100 сомонай лекин агар шумо 2 либос бигирен 160 сомон меша яъне ки 80 сомонӣ меафта амин нархи як 3 метраш. хулас духтаракои хушрӯ дона мегирен обтовӣ мегирен муроҷиат кунед игла бинен чихе хушрӯай ана мигул чанд ранг дора аввали навора биненда дигар рангошам нишон додагим ҳама рангош рангои хадавояй ҳамаш хушрӯай ина барои савдоям фасонай барои мисол кирта карданам барои ягон касда монданам. хулас ина гули атлас гулак ҳозир наврӯз омадаистай бисёриё атлас мепирсанд ина марҳамат нигоҳ кунед ҳами гул камёфт мешава ба намеёвен ҳозир дар кортон боша марҳамат в наличии ҳастай интихоб кунед дарав шумода бурда расонанд. ана баъд инаи вая бинен кушодагиёша бинен чӣ хел интихоб васеяй анаи гул хушрӯай духтаро ҳозир дигар рангшам астай нишонтон метим боваридору маъқултон мешава. мана зарчам астай диден и зарчай ҳозир кабутакш буд анаиш бо зарчай беҳад гули фасон гули хушрӯ ана баъдини вая бинен пусти мор ваям фасонай камондагай айвай марҳамат кадом меша интихоб мекунед ина ҳозир бори нав омадагай аз ҳар якташ аҳамиятен чанд либосӣ ҳастай ҳозираштам метавонен интихоб кунед баъд ки тамом шид духтаро ба намеёвен рангоша. хулас духтаро рақамашон ҳаст нависен маълумоти бештар аз хичон пайдо кунед.